парлумони тоҷикистон бо иловаи тағйирот ба қонун дар бораи озодии виҷдон ва иттиҳодияҳои динӣ муайян кард, ки киҳо наметавонанд расман ходими дин ва муассиси иттиҳодияҳои динӣ бошанд. Муҷибахон Ҷавҳарӣ, вакили парлумони тоҷикистон ва яке аз муаллифони ин тағйирот гуфт, тибқи ин тағйирот як гурӯҳи маҳкумшудаҳо аз ҳаққи ходими дин ва муассиси иттиҳодияҳои динӣ маҳрум мешаванд. шахсоне ки ҷиноятҳо ба муқобили озодии ҷинсӣ ва давфнопазирии ҷинсӣ, ҷиноятҳои хусусияти террористӣ ва экстремистӣ дошта, инчунин дигар ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнинро содир кардаанд, муассис ё ходимони иттиҳодияҳои динӣ шуда наметавонанд. ин дар ҳоле аст, ки пешаи имомхатибӣ дар тоҷикистон зоҳиран обрӯву эътибори қаблияшро аз даст медиҳад ва ҳоло кам нафароне ёфт мешаванд, ки масъулиятро ба дӯш бигиранд. солҳои ахир на танҳо симои имомхатибон ба таври куллӣ дигар шуд, балки доираи фаъолияти онҳо низ густариш ёфт ва онҳо аз як муллои пешнамоз ба як таблиғотгари ҷамъиятӣ табдил ёфтанд. коршиносон бар инанд, ки ин меъёр барои шахсоне ки гоҳе иштибоҳан маҳкум ва баъдан сафед карда мешаванд сахту сангин хоҳад буд. ба назари ман агар ин меъёр воқеан мавриди амал қарор гирад, як иштибоҳи мантиқан мешад ва нисбати ҳамин категорияи мушаххаси одамҳо эҳтимолияти татбиқи биадолатиҳо бештар шавад ва онҳо аз манбаъҳои даромад умуман ва шуғли муайян низ мемонанд. имомхатибон сара соли 2014 аз буҷаи давлат маош мегиранд. онҳо аз ҳаққи додани таълими динӣ маҳруманд ва фаъолияти онҳо таҳти назорати давлат қарор дорад. бар асоси иттилои расмӣ дар тоҷикистон 48 масҷиди ҷомеи марказӣ, 328 масҷиди ҷоме, 3612 масҷиди панҷвақта, 66 ташкилоти динии ғайриисломӣ, як маркази исломӣ, 3 ҷамоатхона ва дар маҷмӯъ 4058 иттиҳодияи динӣ дар феҳристи давлатии иттиҳодияҳои динии тоҷикистон ба қайд гирифта шудааст.